Алейкум, бинандагони азизу арҷманди телевизиони Симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи иттилоотии «Пайғом» манзури шумост. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71-уми шаҳри Панҷакент даври якуми озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 бо иштироки намояндагон Одинабой Маҷидов, раиси шӯъбаи географияи Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, Зикриддин Соҳибназаров, директори муассисаи таҳсилоти иловагии Раёсати маорифи вилояти Суғд, ва Ворисҷон Бобоҷонов, директори Маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳо, даври аввали муассисавии озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» баргузор гардид. Рафти озмун аз ҷониби директори муассиса Аҳророва Мақсуда назорат карда шуд. Озмун дар синфхонаҳои алоҳида аз рӯи ҳамаи номинатсияҳо тибқи низомнома ба роҳ монда шуда, дар ҳамаи номинатсияҳо саволҳои хаттӣ дурусту мушаххас ва ба талаботҳои озмун ҷавобгӯ тартиб дода шуда буд. Муайян гардид, ки хонандагон дар озмун бо тайёрӣ ва як шавқу рағбати хос ҳозир шуданд. Аз рӯи номинатсияҳо дар синфхонаҳо ва ҳуҷраҳои фаннӣ муҷаҳҳаз то 25 нафар хонандагон ширкат доштанд. Дар арзёбии натиҷаи кории иштирокчиёни озмун омӯзгорони фаннӣ холисона баҳо доданд. Баъд аз анҷоми озмун меҳмонон дар ташкилу роҳандозӣ ва тайёрӣ ба даври аввали озмуни ҷумҳуриявии «Илм фурӯғи маърифат» баҳои баланд дода, ба маъмурияти муассисаи таълимии Аҳророва Мақсуда ва ҳама омӯзгорону кормандони муассиса арзи сипос намуданд. Дар 3 моҳи аввали соли равон кормандони корхонаи фаръии давлатии «Тоҷик суғурта» дар шаҳри Панҷакент 103 фоизи нақшаро иҷро намуданд. Идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. Кормандони филиали корхонаи воҳиди давлатии «Тоҷик суғурта» дар шаҳри Панҷакент дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар амал намуда, нақша чорабинӣ мебоист дар 3 моҳи соли равон кормандони коргоҳ бо масъулияти баланд, таҷрибаҳои бои худ тавонистанд ба суратҳисоби коргоҳ 164 803 сомонӣ ворид намоянд. Чӣ тавре ки роҳбарият қайд менамояд, дар ин ҷода саҳми кормандони шӯъбаи маорифи шаҳр ниҳоят зиёд аст. Албатта, дар ин бора саҳми омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 33-ро қайд кардан айни муддаост. Инчунин бояд ёдрас шуд, ки дар 3 моҳи соли равон чор шаҳрванд барои барқарор кардани зарари иқтисодӣ дидааш бо ариза ба роҳбарият муроҷиат намуда, арзаҳо қонеъ гардонида шуда, ба онҳо ҷамъулҷамъ 3510 сомонӣ кӯмак карда шуд. Филиали корхонаи воҳиди давлатии «Тоҷиксуғурта» дар шаҳри Панҷакент аз рӯи 11 намуд суғуртии ҳатмӣ ва ихтиёрӣ фаъолият менамояд. Дар семоҳии якуми соли 2024 ман бо боварӣ гуфта метавонам, ки нақшаи иҷроиши суғуртии ҳатмӣ, давлатӣ ва ихтиёрӣ ба 100,3% иҷро шуд. Аз ин лиҳоз аз тамоми мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки бо суғуртии давлатӣ ҳамкорӣ зич намоянд ва барои рушду ривоҷи суғуртии давлатӣ саҳми худро гузоранд. Ҳамагӣ 24 нафар шаҳрвандон, ки хонаҳояшон, амволошон зарар дидагӣ буд, ба мо муроҷиат намуданд ва корхонаи воҳиди давлатии «Тоҷиксуғурта» дар шаҳри Панҷакент ба маблағи 11 372 сомонӣ маблағи суғуртавӣ пардохт намуд. Аз намудҳои суғурта бошад, агар ду шаҳрванд аз ҳодисаи нохуш, ки зарар диданд, ба маблағи 1190 сомон маблағи суғуртавӣ пардохт карда шуд. 14 шаҳрванде, ки имораташон зарар дидагӣ буд, амволашон зарар буд, ба инҳо ба миқдори 10 182 сомон маблағи суғуртавӣ пардохт карда шуд. Барои мо, кормандони филиали корхонаи воҳиди давлатии «Тоҷиксуғурта», Дар шаҳри Панҷакент боиси ифтихору сарфарозист, ки дар партави сиёсати созандии Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, кӯмаку дастгириҳои директори генералии корхонаи воҳиди давлатии Тоҷиксуғурта муҳтарам Шӯҳрат Мақсудзода, ҳидоятҳои раиси вилояти Суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, ҳамкориҳои судманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти маҳаллии давлатии шаҳри Панҷакент, шахсан Абдухолиқ Холиқзода, ҳайати роҳбарии мутахассисон, маъмурони филиали корхонаи воҳиди давлати Тоҷиксуғурта нахустин рӯзҳои фаъолияти худро асосан бо фарогирии тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ бо намудҳои гуногуни суғуртабандӣ равона намуданд. Дар ин давра ба пешравиҳои назаррас ноил шуданд. Аз рӯи натиҷаҳои семоҳии аввал маълум аст, ки мо нақшаи иҷроиши суғуртии давлатиро ба 183% сарбаландона иҷро намоидем. Дар давраи 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мо, кормандони филиали Тоҷиксуғурта дар шаҳри Панҷакент, кӯшиш менамоем, ки дар асоси дастуру супоришҳо ва ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сиёсати хирадмандонии Пешвои муаззами миллатро пайравӣ намуда, ба шаҳрвандони шаҳри деҳоти Панҷакент сидқан кору фаъолият намоем ва нақшаҳои дар пеш истодаро бо сари баланд иҷро намоем. Шаҳрвандони азиз, молу амволи худро суғурта намоед, зеро ин коргоҳ дар вақти ягон ҳодисаи нохуш дар паҳлӯи шумо буда, зарари иқтисодии дидатонро ҷуброн менамояд, ки дар урфият мегӯянд: илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. Барномаро идома медиҳем. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47-уми шаҳри Панҷакент семинари машваратӣ барои кормандони соҳаи маориф ташкил ва гузаронида шуд. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. Дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47 шаҳри Панҷакент бо иштироки муовини раиси шаҳр Парвина Нақибе, мудири бахши бойгонии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Саид Юнусӣ, мудири шӯъбаи маориф Мақсадулло Қосимов, раиси шӯъбаи географияи Академияи миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Одинабой Маҷидов ва директори муассисаи таҳсилоти иловагии Раёсати маорифи вилояти Суғд Зикриддин Соҳибназаров семинари дастурдиҳӣ барои кормандони шӯъбаи маориф, директорони муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ, масъулини даври аввали озмуни ҷумҳуриявии «Илм — фурӯғи маърифат» ва омӯзгорони фанҳои дақиқи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, Коллеҷи омӯзгориву инноватсионӣ ва тиббӣ, Литсеи касбии техникии рақами 36 дар сатҳи баланд доир гардид. Дар семинар дар доираи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва низомномаи озмуни мазкур паҳлӯҳои мухталифи озмун баррасӣ гардид. Пас аз анҷоми семинар суҳбати озод ва саволу ҷавоб байни иштирокчиён ва намояндагон ба роҳ монда шуд. Дар паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, ки санаи 28 декабри соли 2023 ироа гардид, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд, ки бахшида ба таҷлили 30-юмин солгарди қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад. Ин пешниҳоди дурбинонаи сарвари давлат дар байни коршиносон, махсусан донандагони соҳаи ҳуқуқ ва ҳамчунин шаҳрвандони кишвар ҳамовозӣ ҳамаҷониба пайдо кард. Сарвари давлат пайваста ба масъалаи маърифаткунонии аҳолӣ, аз ҷумла баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Аз ҷумла Пешвои муаззами миллат қайд менамоянд, ки инсони дорои маърифати ҳуқуқӣ қодир аст, ки бо дарки моҳият ва аз худ намудани қонунҳои амалкунанда ҳуқуқ ва манфиатҳои худро пуштибонӣ намояд. Ин ҳолат хоси давлати муосири демокративу ҳуқуқбунёд мебошад. Дар воқеъ, Шумораи зиёди масъалаҳое, ки барои давлати мутамаддин калидӣ мебошад, инчунин масъалаҳои маданият дар оила ва ҷомеа, қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, масъалаҳои дастгирии сатҳи умумии фарҳангии ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд, ҳуқуқҳои кӯдак, меҳвари асосии онҳо аз сатҳи донистани ҳуқуқҳо ва ӯҳдадориҳои ҳуқуқҳо вобаста мебошад. Инчунин муҳим аст, ки чӣ гуна шаҳрванд роҳҳои ҳимояи ҳуқуқро тасаввур мекунад, ки ҳуқуқҳои ӯро дар он ҷо хотима меёбанд ва ҳуқуқҳои шахси дигар оғоз мегарданд. Ҳамчунин танҳо маърифати ҳуқуқӣ ба инсон имкон медиҳад, ки дар раванди амалисозии ҳуқуқҳои худ ба ҳуқуқҳои дигарон таъсир нарасонад. Масалан, қонунгузории маданӣ принсипи амалисозии бемонеаи ҳуқуқҳои маданӣ мустаҳкам гарда, инчунин ҳадди амалисозии ин ҳуқуқҳо дар моддаи 9 қисми 6 моддаи 279 ва дигари Кодекси мадании Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардидааст. Риояи чунин маҳдудиятҳои амалисозии ҳуқуқҳои маданӣ танҳо дар ҳолате риоя мегардад, ки агар шахс дорои маърифати ҳуқуқии комил бошад. Идомаи барномаи иттилоотии Пайғом. Бо иқдоми соҳибкор Мурод Юнусов дар мавзеи қаволаи шаҳри босонии Панҷакент гармхонаи замонавӣ бунёд карда мешавад. Мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. Яке аз ҳадафҳои стратегии давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ буда, бо ин васила ба бозори истеъмолӣ пешниҳод кардани маҳсулоти ватанӣ мебошад. Дар доираи нақшаи корҳои ободониву созандагӣ ва истиқболи 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми соҳибкор Юсупов Мурод дар мавзеи қаволаи шаҳри Панҷакент гармхонаи замонавӣ сохта мешавад. Имрӯзҳо гурӯҳи мутахассисону коргарон дар ҳайати 15 нафар корҳои асосии сохтумони васлиро бо маром идома мебахшанд. Мавриди зикр аст, ки гармхона бо таҷҳизот ва технологияи муосир дар майдони 1 гектар сохта мешавад. Тибқи нақша ва лоиҳа дар ин гармхона асосан помидор, бодаринг, қулфинай, сабзавот ва инчунин меваҳои субтропикӣ парвариш карда мешавад. Соҳибкор Мурод Юсупов ба мо изҳор дошт, ки гармхона бо тарҳи нав ва низоми махсуси обёриву озуқадиҳӣ бунёд мешавад ва пас аз мавриди истифода қарор гирифтан 10 нафар ба ҷойи кор таъмин мешаванд. Маҳсулоти гармхона асосан барои таъмини бозори истеъмолӣ маҳаллӣ пешниҳод шуда, дар оянда содироти он ба дигар минтақаҳои кишвар роҳандозӣ мегардад. Гузориши Дилшода Ҳалимова ва Шоҳҳусайн Солиҳов. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо дар рӯзҳои истироҳатӣ истироҳати хушу бофароғатро хоҳонем. Хайр, шоди пирӯз бошед.